дар охир барои бародарои шаҳиди Хуросон, бародарои тоҷики Хуросон ки аз дасти душман кушта шуданд, як давои фотиҳа мекунем иншоаллоҳ. як ҷоя давои фотиҳа мекунем иншоаллоҳ. аъузу биллаҳи минаш шайтонир раҷим. бисмиллаҳир роҳманир роҳим. худованд ҳамеша саломату бардам бошем, сарамо баланд бошад. тоҷикои рӯи дунё, мусулмонои рӯи дунё ҳамеша сарбаланду орому осоишта зиндагӣ кунем. душманони тоҷик, душманони ислома худованд хору залил гардонад. сухан дониста гӯй то дӯстро душман нагардонӣ. зи ҳарфи бетаяммул ошно бегона мегардад. герчанд буд калиди ҳар кор забон, макшой ба қавла ҳарза бисёр забон. эй хоҷа ту таъмию сухан боду ҳавост, хоки обу рӯят наравад нигаҳдор забон. аввало ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бо шумо ҳастам банда ҳусейн нуриддинов аз канали мову шумо, канали фикри шумо. иншоаллоҳ ки дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. ин маънои канали моро дорад ҳамватанони азиз. агар маро бори аввал мебинед, дарои аз каналам мақсад оғоз кунед, ҳар хел гапҳо нанависед. иншоаллоҳ ки мо аз даст мо биёяд барои ҳамватано дариғ намедорем. ман худам як камбағал ҳастам, не ки дили бой дорам. иншоаллоҳ ман дастам расад як кора тонам, агар иншоаллоҳ барои ҳамватанон дариғ намедорам. мо бояд тоҷико дар фикри якдигар бошем. мо мусулмонони рӯи дунё агар дар фикри якдигар мешудем, як бегона мусулмони моя мақсад зарарашро расондан наметавонист, намекушт. мо бояд аввал тоҷикои худмона дастгирӣ кунем иншоаллоҳ. баъд дигарои чеченоя, узбекоя агар аз дасти мо омад дастгирӣ кунем. худовандам гуфтааст аввал хештавори худата бин. агар хештаворат танқисӣ, камбағал ҳастанд, камбизоат ҳастанд, дасти ёрӣ расон, баъд ба дигарон, баъд ба бегонагон. ман маънои гапам ки аввал тоҷикои худмона дастгирӣ кунем. ман бародари азиз баъзеҳо дарк мекунед киро дар назар дорам. абдураҳмон гуфтагӣ шахс номаш шерзод аст, номи худашро абдураҳмон гузоштааст. садқаи номи абдураҳмон кунад. ҳамватанони азиз сароғоз бахшиш мепурсам, маъзарат мехоҳам агар ягон касро озурдам ё ягон гапи хато шуд, бахшиш. бародари азиз, ман гапзанӣ ва шахсията тамошо кардам. ростӣ бовар кунед аламовар аст. вақте вай тарафи ман намедонам вай толибо ном доранд ва ё дар тухми инсон нестанд, инқадар ҳар рӯз як хабари марг. бародарои Хуросон, бародарои тоҷикои моя ҳар рӯз кушта истоданд. вай баромада тарафгирӣ ҳамонҳо шуд. суҳбаташро бо акаи Баҳриддин гӯш кардам. ман дар охири навор мемонам, камтар навори ҳамоноя. толиб барои шариат мубориза буд. чӣ? охир чӣ хел барои шариат мубориза буд вақте ки одаморо киштеста, вақте ки афти правления ва ёра би кадом ма 5 рӯз шид 5 рӯз шид Кобула гирифтам. ҳафтаи аввалай мара ягона я ҳафта шуд, я ҳафта шуд дар кули оғосон чӯл зоданд. ё кичи гап назар ҳар рӯз одам кичи арзониро дидӣ? арзониро дидӣ? Адла дидӣ? дуздиро дидӣ? дуздиро дидӣ? чиқади хабидан. ман та я ҳафта пеш чӣ гуфтам, белегири зан рав зиндагӣ куням уҷа. ман дина сторис кардам, ман гап сторис мара. ман дина чиз кардам. уҷа гуфтам ки Афғонистон рафтем. вақти ҷавоб метавонам. вақте ки оиди билет харид омадем, бози ёк рафти баҷа она гап нагӯш. ман даса шах бад мекунам. ин ҳами видеота бигӣ, нами далилота ҳамаша бигӣ. дар олмон ҳам одамое ки қабул кардагаан ку, гӯ ки ман тарафдори ҳамиёюм гӯ ку, я шата дар кун мезанам, дафт мекунам, Тоҷикистон оид мекунам бу. акаи Баҳриддин чӣ хел бо одобона суҳбат доранд ҳамроҳи вай доду фарёд дорад. астағфируллоҳ. ту садқаи Тоҷикистон хоку нонаш занад туя. алҳамдулиллоҳ Тоҷикистон обод шуда истодааст. бо чӣ кор кунем иншоаллоҳ. ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, худо барака ёвад, худованд умрашонро дароз кунад пешвои миллата. бародари азиз, фикр кунед, ози Афғонистон ҳамчун гум шуда истодааст, ҳамчун давлат гум шуда истодааст. бовар кунед, агар толибон сари қудрат биёянд, ягон афғонӣ
овозашро балон кардан наметавонад. як тоҷикои худ онро кушта истодаанд ва солҳои 90 91 ҳамун то солҳои 95 ба хотир расонед ки анамин хел ҷанг дар ватани азизи мо буд. Бародаркуш якдигар мо куштем. алҳамдулиллоҳ ки худо бо хости аллоҳи бузург мана ҳамин шахсияти бузург Эмомалӣ Раҳмон ба сари қудрат омад. мана алҳамдулиллоҳ тоҷикистона бинед, як бор солҳои 90 тамошо кунед баъд ҳозир тамошо кунед. алҳамдулиллоҳ ноҳияи айнии мо як ноҳияе шудагӣ ки бовар кунед наме шаҳрак шудагӣ, як стадион кушоданд, ҳар рӯз як асфалтҳо мақсад ободиёт бовар кунед дар ҳар рӯз як ҷой мақсад дар кушодананд. иншоаллоҳ ҷойҳои корам дар шуданд. бародари азиз, тамоми давлатҳо муҳоҷират доранд. агар ман навори акаи диловара бо абдураҳими ғармӣ тамошо кардам, бовар кунед роҳат кардам. ман абдураҳими ғармӣ мошиношона дидам. худо насиб кунад. бар худододагон баҳс макун ки бар онҳо худо додааст. худо тиҳад, бародари азиз, ҳаракат кунед, ҳар як банда метиҳад. алҳамдулиллоҳ соқу саломат ҳастем, саломат ҳастем. ин як неъмати худо аст. муҳоҷират ҳама ҷо дорад бародари азиз. анам одам аз муҳоҷират намехеб худованд давлатша зиёд кард. инчунин мисли абдураҳими ғармӣ бовар кунед ҳазорҳо тоҷикҳо ҳастанд, миллионер ҳастанд. алҳамдулиллоҳ худо давлатшонро зиёда кунад. бародари азиз, мо шукри бояд ободӣ кунем. шукри ҳамихел шахсиятҳои дастхайр, дасти некӣ доранд, дасти хайр доранд, дастонашон ҳамихел бародарҳо дорем. шукронаи давлату тинҷӣ оромӣ кунем. бародари азиз, дида истодаед боз дар ҳамин ҷо ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастгири бародарои Хуросон ҳастанд ва Аҳмадшоҳи Масъуд худо раҳмату мағфират кунад. писари он кас Аҳмади Масъуд, бародари азизи мо, худо ба ӯ тани сиҳат давад. чашми душман, дасти душман, чашми душман дасташ реза шавад, чашмаш кур шавад ки амин зарараш ба бародари азизи мо нарасад. инчун бинед хештавори мақсад Аҳмадшоҳи Масъудро кушта истоданд. Аҳмади Масъудо. бародари азиз, ман рости сарам вайрон шуда истодааст. ҳамин мисли Абдураҳмон одамои гумроҳа мебинам, рости дилам зиқ мешавад. бародари азиз, ислома онҳо истифода бурда истоданд. алҳамдулиллоҳ касе намоз хонад равад намозша хонад. дар Тоҷикистон хонда истоданд, масҷидҳо дараш боз аст. паказуха кардан дар кор не намозхония. намозхонӣ вазифаи ҳар яки мо аст. вазифаи 5 вақт намоза хондани вазифаи ҳар яки мо қарзу фарз астем. алҳамдулиллоҳ набаромада мо паказу. ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам яҳудия бо дастонашон хӯрок медоданд. нагуфтанд ки ҷанг кунед, баромада якдигарро кушеду ислома истифода мебаранд. ҳозир бародари азиз, гумроҳ нашавед, намозотона хонед. як кас шумо ҳақ надоред ки ман намоз мехонам гуфта миннат кунед ё ягон чиза ман медонам гуфта ба вай як чиза донистед бо роҳи як некӣ, бо роҳи як хубӣ. мисли мо бояд пайрави ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам бошем, намуна бошем. мусулмонҳо мо бояд намуна бошем ки моя дида ҳавас кунанд, ислома принимат кунанд, на ин ки бо тиру автомату бо бомбаю бо як чизи дигар. бародарои азизам, ҳушёр шавед, бедор шавед. шукронаи ватан, шукронаи оромӣ кунед ки ватани мо ором аст. иншоаллоҳ оромӣ ин як давлати бепоён аст. бинед мана Афғонистони ҳамсоя, бинед ҳар рӯз чӣ шуда истодааст. ва ёле ба хотири қудрат камтар ҷим шуда истоданд. Кобул ба мисол ҳар рӯз интернетҳо куштагиа мо наметавонем бинем ки унҷа чӣ аҳвол аст, намедонем. ҳар рӯз як мурдаю, ҳар рӯз як тирпаронию. мана бародарои худам ҳар рӯз дар парондаам. барои аввал ҳушёр бошем бародари азиз. ба ҳар гапи ҳар як гумроҳ наравед бародари азиз. ислома истифода мебаранд бо роҳи ислом, пул кор мекунанд бо роҳи ислом. чӣ корҳо накарда истоданд. одами намозхон, одами домилоҳо дар сайту дар интернетҳо намегарданд ва ё намозшона мехонанд. мана олими Закир Найк, мана айхе олим шавед, мана айхе ба ислом даъват кунед одамоя. ҳамихе хушрӯ мулоим мефаҳмонад.
حاجی مرزا عالم تاجیک، بینه چه ملایم، چه خوشرو گام میزنن. خدا مرشان دراز کند. سخن زیاد شد برادر عزیز، سخن‌ها یک جایه همه در تمام تیمه گپ زدیم. اگر یگان خطاگی شد بخشش. در آخر برای برادرای شهیدی خراسان، برادرای تاجیکی خراسان که از دست دشمن کشته شدن، یک دعای فاتحه میکنیم ان شاء الله. یک جای دعای فاتحه میکنیم ان شاء الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمین. آمین. خدای خواهنده برادرای شهیدی که در شهر، برادرای عزیزی ما که شهید شدند در افغانستان، در خراسان، خدا شایسته جنت رقی رحمت گردانی. خدا جان پروردگار در افغانستان همسایه اینجا آرامیتی. خدا جان در نام پاکت مرام تاجیکستان همیشه آرام و آسایشته مثل حاضره باشد. تاجیکستان خدا پروردگار رو همیشه شکوفان باشد، گل شکوفان باشد، همیشه آبادی باشد، سرزمین ما آرامی باشد. خدا جان باز کند کسایی که در دولت و ملت خدمت کرده شدند، خدا برکت یابند. خداوند اینجا آرامی دهد. خداوند تمام برادرای تاجیک، تمام برادرای مهاجر در پناه خودش نگه دارد. خدا غریبا همیشه در پناه الله باشند. خداوند همیشه سلامت و بردن باشیم، سر ما بلند باشد. تاجیکای روی دنیا، مسلمانای روی دنیا همیشه سربلند و آرام و آسایشته زندگی کنیم. دشمنانی تاجیک، دشمنانی اسلام خداوند خار و ذلیل گرداند. آمین. اللهم اغفر لي وللأستاذ ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيد الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. برادر عزیز بخشش اگر خطا بود.